роҳи нақлиёти деҳаи фатҳободи ҷамоати шаҳраки 30 солагии истиқлолияти ноҳияи Файзобод ки бо мурури замон таъмирталаб гардида буд, имрӯзҳо бо саҳми сокинони деҳа дар партави ҳидоятҳои созанда ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру навсозӣ гардида истодааст, ки ин аз ҳисси ватандӯстии мардуми рӯстои мазкур башорат медиҳад. тавассути техникаҳои соҳавӣ ва бо сарҷамъии сокинон ва мардони баруманд роҳи деҳаи Фатҳобод, ки аз маркази ноҳия дар масофаи 20 километр дур ҷойгир аст, ҳамакнун мунфарш мегардад. роҳи нақлиётӣ аз ҷониби роҳсозон бо паҳноии 5 метр ва баландии 8 сантиметр мунфарш гардида, сокинон мақсад доранд ки шафати роҳи навсозӣ гардидаро мутобиқ ба талаботи имрӯза намоянд. ҳоло дар нақша гирифта шудааст ки синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода диҳем ва инчунин боғчаҳои барои кӯдакон ва ҳамзамон барои рӯбаланд намудани ҷавонони деҳа як майдончаи хурди футбол низ сохта ба истифода диҳем. айни замон роҳи нақлиёти деҳаи Фатҳобод тавассути техникаҳои пуриқтидор дар масофаи 1500 метр мунфарш гардонида шуд. ҳамакнун бо мунфарш гардидани роҳи мазкур рафту омади меҳмонон ва сокинон ба маркази ноҳия хеле беҳтар мегардад. сокинон ва ҷавонмардони баруманди деҳаи Фатҳободи ноҳияи Файзобод дар баробари таҷдиду навсозӣ намудани роҳи маҳаллӣ ояндаи наздик мақсад доранд, ки дар деҳа иншооти нави томактабӣ бунёд намоянд. ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллии ҷавонмардони деҳа асоси ободии деҳа ва бунёди иншооти нав ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ карда мешавад. маҳмадалӣ Абдукарим, Хайрулло Холмуминзода, Файзобод, Ахбор.